Ассалом дӯстон, имрӯз мехостам дар бораи воҳиди пули Тоҷикистон баротон гӯям. Воҳиди пули Тоҷикистон сомонӣ ном дорад. Аз 1 сомон сар мешавад то 500 сомон. Ин пуле ки шумо дистодаед 500 сомона аст. Дар болош акси Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ дарҷ гардидааст ва дар пушташ бошад бинои қасри миллати Тоҷикистон. Инаш бошад пули 200 сомона. Дар болояш нақши қаҳрамони Тоҷикистон Нусратуллоҳ Махсум ва дар пушташ бошад бинои китобхонаи миллии Тоҷикистон дарҷ гардидааст. Ин пулаш бошад пули 100 сомона. акси Исмоили Сомонӣ дар он дарҷ гардидааст дар болаш ва дар қафояш бошад бинои қасри президент дарҷ гардидааст. Инаш бошад пули 50 сомона. Дар болои он қаҳрамони Тоҷикистон Бобоҷон Ғафуров дарҷ гардидааст ва дар қафояш бошад бинои яке аз биноҳои таърихӣ чойхонаи Роҳат дарҷ гардидааст.